бесабаб мо номи барномаро ҳам ман ҳам мактаб меравам унвон нагузоштем. Мактаба намехоҳанд ки фарзандонашонро диҳанд. модарон ҳам ҳастанд ки ин хел бачаҳо бо кӯдакони мо таҳсил накунанд гуфта ин хел масъалаҳоям бисёр мешавад. Вай бисёр рассомӣ ва шавқманд аст. лекин мутаассифона дар мактабҳо барномаи алоҳида барои кӯдакони имконияташон маҳдуд ё ин ки барои кӯдакони офтобӣ албатта мавҷуд нест. ман ҳозир мехоҳам малима ҳозир бурда мактаба ризвона монам бигзор ман ҳамроҳаш мерам ёд гирад кай пагам ман баста ман мемурам бас пага ин ба ки нигоҳ мекунад. новобаста аз хусусиятҳои равонӣ ақлонӣ ҷисмонӣ доштани ин гуна кӯдакон бояд дар муассисаҳои таълимии онҳо таҳсил намоянд. мактаби вай биравад умумӣ равад агар якта вай вай дар фурди ёрдамчи омӯзгор дар синф ҳатман аз мактаби мо гифтанд. ҳай ҷамъият қабул мекарди ки мешавад. боварӣ дорам ки боз барномаҳои нав қабул мешавад.